ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хушомадед ба канали Домтиҷаи Ноиманшаҳр. айни замон қарор дорем дар военни Гарадок. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф бозори вориси Сомон мешавад, дар рӯбаруш мактаб аст, болотар равем аллакай худи бозори Гипразе мешавад дӯстони азиз, яъне деҳқон бозор. ва аз ин тараф заправкаи тоҷирон ва ҷои канечкаи автобусову маршруткаҳо. тамоми намуди транспорт аз назди хона мегузарад. хонаи имрӯзамон дар пушти ҳамин ҳамом ҷойгир аст дӯстони азиз. якум ряди ҳамин нояташкоҳ ман ҳамин хонаем бошад. дӯстони азиз, боз хотиррасо мекунем ки ин якум ряди нояташкоҳ назар ба рядое ки дар қафош ҳастанд навтар мебошад. марҳамат. ҳаман дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат мебошад. лифт дорад, лифташ кор мекунад. хонаи имрӯзамон дар 7 ошонааш ҷойгир аст. якум ряд аст дӯстони азиз, ҳамин назди раҳи калон, ҳамҷа раҳи калон мебошад. инҷо да ҳамом, болотар равем агар аллакай заправкаи тоҷирон мешавад. ҷои канечкои автобусову маршруткаву бо транспорт умуман ягон хел мушкилӣ нест. ҳама намуди транспорт аз наздикии хона мегузарад. боз дар ин ҷо стадион аст, боғчаи кӯдакона, мактаб, садик, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона аст. дар ин тараф аллакай бозори вориси Сомон аст, болотар равем бозори Гипразе, яъне деҳқон бозор мешавад дӯстони азиз. марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага бо масоҳати қариб 100 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. хона се хонага аст, лекин ҳамчун 4 хонага ҳам гуфта метавонем дӯстони гиромӣ. ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо коридор аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра балкон дорад, сеюм ҳуҷра. дар ин ҷо ошхона ҳаст дӯстони азиз. ин ҷо балкон мебошад, лекин балкон чунин калон аст ки ҳамчун чорум ҳуҷра ҳам гуфта мешавад. боз амборхонаам ҳаст, ҳамом ва ҳоҷатхона. ҳамон мебошад дӯстони азиз. хона қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. мисол ман ҳамин мошини ҷомашӯй меистад. ин ҷо ҳоҷатхона, ин ҷо кухни дӯстони азиз. яъне ман ҳамин ду ҳуҷра, ними ҳамин ду ҳуҷра кухни мебошанд, яъне ошхона. ва ин ҷо бошад дӯстони азиз, ҳамчун як балкон гуфтагиам. ними ҳамин ҳуҷра кухни ҳаст, лекин ними дигараш мисли як ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. ҳамчун як чорум ҳуҷраам қабул карда метавонем. дар ин ҷо дараш, дари ҳамин балкон. бо об мушкилӣ нест, барқам ҳам вақта мебошад дӯстони азиз. ва чӣ хеле мебинед, фишори об баланд аст. дар ин ҷо амборхона. ва ин ҷо тамошобинони гиромӣ анборхона ҳаст. мусорапровод кор мекунад. ҳамчун як ҷои чизмонӣ мебошад дӯстони азиз. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. хотиррасо мекунем ки хона бо дута якхонага иваз ҳам мешавад. ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам иваз мешавад бо дута якхонага. ва дар ин ҷо дари ҳамин балкон мебошад ки мисли як чорум ҳуҷра ҳам қабул карда мешавад. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ як меҳмонхона мебошад. балкон ҳам дорад дӯстони азиз. ва ин ҷо дуюм балкони хона мебошад. тамошобинони гиромӣ, хона чӣ хеле дидем, дута балкон дорад ки якташ масоҳаташ бениҳоят калон аст. ин бошад як балкони кушода, яъне откритӣ мебошад дӯстони азиз.
қафои доманигӯ мекунад. ва инҷо охирон, яъне сеюм ҳуҷраи сихоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад, қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. Мактабҳо, садикҳо, бозорҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Дар наздикиш хеле гирем агар дута бозор ҳаст, бозори Вориси Сомон ва Деҳқонбозор, яъне бозори Ипразем ва мактабу садику дигару дигар ҳамашон дар наздикии хона мебошанд. нархи хона бошад $44,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ҳар ду рақам WhatsApp доранд. аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.